Assalomu alaykum do'ston va подписчикон aziz. Dar navori imroza барои шумо як сар буқаи карпата пешниҳод мекунем. Буқача синни солаш 4.5 моҳ до'стон азиз. Масъалаи нарху навош 8800 сомонӣ боз камтон муомила дорад. Агар буқача маъқул бошад, агар ба номерои соҳибаш занг зада харидор кунед то мешавад. Номерои соҳибаш 997 99 22 00 до'стон азиз. Такрор мекунам 997 99 22 00. Агар харидори ҷазм набошад, агар бо нархи дастрас нархи мол до'стон азиз ҳамагӣ 8800 сомонӣ боз кам мутон муомила дорад. Территорияи Хуҷанд Дастабкаши район, дигар тарафҳо аз гуфтаги нархҳо зиёд ё камтар карда масъалаи дастабкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунад. Марҳамат, харидори ҷазм набошад, агар адрес Хуҷанд ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Номерои телефона бо як бор дига гуфта мегузарам 997 99 22 00 до'стон азиз. Нархи мол 8800 сомонӣ боз кам мутон муомила дорад. Занг занед агар маъқул бошад.